Дар ҷаннат шаш чиз нест. Мафҳуми ҳадиси набии акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ки дар ҷаннат ҳамаи чиз ҳаст, магар шаш чиз нест. Якум, дар ҷаннат мавт, яъне марг нест. Дуввум, дар ҷаннат хоб нест, яъне хоб рафтан нест. Сеюм, дар ҷаннат наҷосат нест, яъне ҷаннат ҷои пок аст. Чаҳорум, дар ҷаннат ҳасад нест. Панҷум, дар ҷаннат пирӣ нест, яъне пир шудан нест. Шашум, дар ҷаннат риш нест, инсонҳо ҳамеша ҷавон мемонанд. Номҳо ва дараҷоти ҷаннат гирифта шуда аз оятҳои Қуръон. Якум, ҷаннати Алфирдавс. Дуввум, ҷаннати Дарулмуқом. Сеюм, ҷаннати Даруссалам. Чаҳорум, ҷаннати Дарулқарор. Панҷум, ҷаннати Дарулхулд. Шашум, ҷаннати Даруладн. Ҳафтум, ҷаннати Аннаим. Ҳаштум, Ҷаннатулмаъва. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мо ва шуморо дохили ҷаннат гардонад бидуни ҳисоб. Омин. Бародарони азиз, ин наворро нашр кунед, зеро инки суханони хубро барои дигарон расонидан садақаи ҷория аст. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. إلهي اجعل كتابك لي شفيعا وبلغني به الشأن الرفيع. إذا جمع الأنام بيوم حشر وقد حملوا بضاعتهم جميعا فثق